Салом алейкум, бародаро. Шумо канали Анас Самадовро тамошо доред. Дар канал подписаться кунед, лайк монед агар видео мақбул шавад. Ва мо имрӯз дар ин ролик дар бораи функсияҳои скрити Android, программаи Android гап мезанем ки аз ки ҷо ёфтан дар кор, чӣ хел истифода бурдан дар кор дар ин ҷо нишон медиҳем. барои ин медароем настройки. Поин меоем. Ай поин дуюм параметри разработчика. Ҳамин функсия дар телефоно нест. ҳозир метавонед ки бидроен телефонотон бинед. барои ҳамин параметри разработчика ёфтан чӣ кор кардан дар кор? барои ин мо медароем об устройстве, сведения. ҳамҷо ҳастаи номер сборки. барои ҳам функсияи разработчика бировардан ҳамин номер сборкиро 7 маротиба меҷиқем. ҷама хагирон кардагем не требуется режим разработчика фильтр. вақте 7 маротиба ҷиқидем шумо ҳам функсияи параметри разработчика мебирояд. ҷа медроем бирона. ҷама ҳисоб кардам як 45 функсияи нав ки дар ягон ҷош нестаи функсияҳо дар ин ҷо ҳастад. ман якчандташа гап мезанам, ҳамчо якчандтае ки медонам худам маъноша барои чия. бисёриша хай ман намедонам. агар бидонем худам баъд разбираться мекунем. якумш активный режим. и барои одамое дар корае ки навигатор бисёр кор мефарманд, таксистам асосан телефон барои заряда эконом кардан 2-3 минут мешида мебира. заблокировать мешава, экран сиёҳ мешава. а вақте ки активниро даргирондем телефон гирон наиста, заблокировать намешава. Дальше бо мебинем. Показывать прикосновение. ҳозир чӣ хеле мебинед ман ҷиқидастам биромадаста як ҷизак. вақте иро бикушем агар намебироям. яъне пай даста нишон метада. Показывать вместо указателя. я мумкин як функсия чӣ хеле дастем мумкин махбутон шава. Показывать обновление. Принудительное испытание Maket RTL. Наи ҳама инаи иконкое ки ҳастанд аз тарафи дасти рост ба чап мебарад, яъне ки наоборот мешавад. хай камтар неудобнитара. хай мумкин маъқултон шавад. фуатон хай истифода мебарен ша. Эмулировать дополнительный дисплей. инҷа намехеле як экранча майда ҳаг мебирояд. намедонам барои чия, ягон фоида ба фикрам надорад. бародаро инҷа ҳаста функсия включить 4x mca. и одамое ки бисёр бозӣ мекунанд барои ҳамоа, барое ки качествои бозиро хушрӯ мекунад, хел графикша тоза мекунад, ранги живой мешава камтар. агар ҳамин функсияи mca-ро гирон кунем. инҷа ҳастай строгий режим. и барои чия? вақтеро гирон кардем мо программаҳое ҳастанд ки вообще истифода намебаремшон, не ки ва ё заряд мехӯранд, интернет мехӯранд. вақте ки мо иро гирон кардем ҳам программае ки аз 3 рӯз зиёд мо истифода намебарем, заряд мегираву интернет мехӯрад, барои ҳамуро бигем предупреждат мена ки не фалон программа кор накардасти, надоромадасти, не ки ҳаму заряд тура гирифтаст якати интернетро, ҳамуро букуш ёки удалед кушад. ки барои ҳам хеле фоида дорад. хай заряд телефона эконом мекунад. хай ҳамин қашан медонистам. хай дар шахтон мебинед, фаҳмем истифода мебарем. агар нафаҳмем хубаш ки нарасем, гирон накунед ягон чиз дигара. дар канал подписаться кунед, лайк монед. насиб боша бо
видеоҳои нав мешава, видеоурокҳои нав мешава. Канала дастгирӣ кунем бародаро. Хайр, то видеои дигар.